бевафо бо ману аз ман ҷудо наё наё гуфтӣ бас ҳарфи хато бас дигар афсонаҳо наё наё. Аромиву дуздоғару шавгарду қиморбоз доранду ба ман роз пушти дари ман ҳар шаб мекунанду овоз халқҳои рафиқбоз қадри мара медонад. Банан надо. Банан надо, банан! Ну, спасибо. Мо дар Душанбе зиндагӣ мекунем. Хайрият ки духтаро хонаи бачаҳо хостгорӣ намераванд. Агар не мегуфтанд хола ин бача дига свеча надорӣ. Ҳами хайроси мебинед. Рост мегӣ, бӯ мекардай. Медонем бӯи чӣ? Бӯи муваффақият. Сахт ният кард, ман 2024 агар зан нагирам, қаврма худам дар як ҷои худам медонам Аллоҳ ака. Дар як ҷои зур кандагим худам мерам худам зина ба зина тай хок мекунам, братан. Ба худои язданагиш гапе набуд. Шабу ману ёди ту, хонаи ободи ту, бира бира озоди ту. Ҳей дили мара пас биде, наё набуданат бе, наё наё раҳ гире. Ҳей ҷун ҷун ҷунакам я. Эй мухлисони варзиш, имконияти худро дар 1xBet аз даст надиҳед. Регистратсия дар чанд дақиқа, пардохтҳои зуд ва имконияти пур кардани суратҳисоб дар як лаҳза. Илова бар ин, мо ба шумо бонуси олӣ дорем: $100 бо промокоди ҳазл. 1xBet, ки дар он ҳар як шарт як шитоби бузурги адреналин ва бурдҳои калон аст. Ба пеш, ба ғалаба. Ссылка дар комментария. И номери кие? И падармай. И номери дигариш ке? Ҳамсинфам. Соатҳои яки шав занг задаги энеми. Иш кие? Ирам ҳамсинфмай. Ина и номери 22 22 кие? И акамай. Ина ҳози занг зад, инами кие, инами? Акаҷон, шумо телефона мехарен ё не? Бахшиш. Te llenaste de odio, llenaste de valor cuando llegaste donde mí, esto fue lo que sonó. Ба дугонаам қасамат да хиёнат накардестам. С 8 марта вам. Спасибо большое, так приятно, спасибо. Желаем вам, чтобы вы всегда были как цветы, красивые и добрые. Да, что? Красивая, да? Красиво, да. А кто будет оплачивать? Что оплачивать? За цветы, конечно. Так это же подарили мне. Мы не подарили, мы продали, девушка. А сколько стоит? 2000 рублей. Хвари очат, мара плита да дрекаши локот мадаю. Глимода кадира. Чего? Говорю, всегда обращайтесь. Холаш мегум кор мумкин буда, Беҳад. Кора хоб бурда, диди, баъди баромад шун. Чашнёка. Ой, ҷон ме. Ҷон ме. Мемолим сёнетю. Ой, ҷон ме. Бери Беста, ма кулобира медонам, ёвонира медонам, ғармира медонам. Во, чӣ хели куло, чӣ хели? Ман нафаҳмидам. Ку кулобӣ? Чӣ хели кулобӣ? Ба метро клуб рафтам, чета перевали шаршарта балонои метро хирхир кард, спралои сар вайрон шид. Бо бозорш медрой бачаҳако қанато тит кадаги, мо шербачаҳакои клубем, девушкаҷон ай чои? А бача чокаеси, мо шердухтаракои клуб Наркалаефем. Дами момент мо духтаракои цец. Салому алайкум ҳама каса. Клиент телефон оварда барои прошивка, некам як чиша соф нафаҳмидам. Ламинат чапана заге. Ман ҳамин ламинат занда чӣ гуфтаниям. Бародарҷон саҳро кордам ё дастуру табушоя камтарак шоршаи авачаи чияи чапана заге. Бо ҳамира клиент қабул кадай, як ҳафта пас фаҳмидай ки ламинати телефони ма чапана заге. Ина хитон хай бесен фикр кунед. Салому алайкум ҳамватанони азиз. Ман нисбати ҳамин одаме ки интернета бировардагия чӣ гуфтанӣ дорам? Э акаи додарӣ, ман худа дакумайла ҳамун муллота гап надорам. Вай муллои ту чӣ сураеро хондагия ин интернета бировардагиен? А бача хов нестем э, на шав на рӯз. Рӯзмон шав шуда, шавмон рӯз. 24 соат телефономон дар дастмон дар даруни интернет. Мақсади гапи ман ки агар ту маро бинӣ набинӣ, ман туда гап надорам. Барое ки мо рӯз надорем ай дастаи интернета. Бо як касал дига да гирифтор шудагием, то худмона съёмка накунем, дар сайтҳомо намонем, ӯ рӯз барои моро рӯз нест. Чӣ дарда мо гирифтор шудагием? Агар ами роликҳои мо, ами съёмкаҳои мо чӣ фоида? Ҳичи. Просто як касали, як касалай, касал, всё. Мардакҷон, ман бояд шумо да як гапа бугум. Не ки ман метарсам ки ман бугум шумо сахт зиқ мешавед, дилам намешава шуморо зиқ кардан. И қасарусима барои чӣ файрод кардӣ ҷонон? Хавотирам кардӣ. Гуфтанда мегуму просто бугу ҷони ман, ҳеҷ гап не охи, ҳеҷ намекунам. Охи шумо сахт зиқ мешавед ҷон. Ман намехоҳам ки шумо зиқ бишавед. Бугу ҷонон, психам кардӣ. Бугум. Очаи ма банкрот шудам. Ба мошин чӣ? Мошинам мегиранд ай дастмон. Ман медонистам ки як рӯз на як рӯз ҳама очаят моро ҷудо мекунад. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем подписаться кунед, занҷиро қабуҷи нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани раб наҷум бакала. Адреналин дар мағзи сарам, баробари задани бигма.